Ассалому алайкум дӯстон, подписчикои канали Саъд Асрори Боғ ва ҳамаи меҳмононе ки айни ҳол ин навори моро тамошо доред. Мо ҳозир оиди яъне чӣ тавр парвариш кардани бодиринг суҳбат мекунем, яъне ба он тарзе ки мо парвариш мекунем. Дар парвариш бодиринг на дар яъне гармхона теплица, балки дар яъне ҷои кушод. Ман ҳамин вақте ки ҳозир мо ҳамун вақте да қарор дорем ки ин киштани бодиринг дар кишти дуюм рост мегира. Яъне баъде ки мо инҷа дигар маҳсулота пешакӣ коридем, дар кишти дуюм мо чӣ хел мекунем. Ман ҳамин ҷои ҳамун маҳсулоти якум кишт озодшудара мо ҷӯяк мегирем. Ҷӯяк ман ҳамин масофаи байни ман ҳамин ҷӯяко 1 метр 1 метр. Ин ҷӯяк ба ин ҷӯяк мо аввал пешакӣ ҷӯяка мегирем. Баъд яъне мо ҳамун тарзеро пешниҳод мекунем ки мо истифода мекунем, тарзи хуб ҳамин тарз. Ман ҳамин баъди ҷӯяк гирифтам, мо метавонем ҳамин тухми якум ки бояд мо дар интихоби тухм хато накунем, тухми хубира хуби ҳамин бодиринга интихоб кунем. Баъде ки мо ҳамин ҷӯяка гирифтем, тухмира не дастрас мекунем. Ҳамин тухмира мо метавонем дар ду ҳолат киш кунем. Метавонем ҳам ҳамина тар кунем, тар карда ҳам метавонем ба шакли ҳамин қоқ будагӣ мо корем ҳамин тухмира. Дар шакли тар яъне мо як шабонарӯз ҳамина дар даруни ягон латта тар мекунем. Даруни латтада як шабонарӯз места камшда. Як шабонарӯз як ду шабонарӯз ҳам места мешава. Баъд мегирем дар ҳамун ҷӯякҳои яъне ҷӯяк гирифтагӣ ҷомон мешинонем. Баъд чӣ кор мекунем? Баъди ҷӯяка гирифтан мо бояд ҳамун ҷӯякода об не оба сартем, як обе ки яъне то охир агар поён об кунад тамом махкам мекунем. Ин барои чи? Барои ки вақте ки ман ҳамин ҷӯяка мо гирифтем, хок ҳозир хок вақте ки об доданда агар мо пешакӣ об надода агар ҳамин тухмимона корем, баъди об додан ҳамун тухмиҳо метавонанд ки ҷошона дига кунанд, иваз кунанд, дар он ҷо борда раванд, фарз кардем баъди об додан, ё умуман яъне ҷое ки мо дар кореяй ҷоро ҳам аниқ карда наметавонем, ҳам ҳамун баъди об додан ҳам хок мешина, яъне ин хел хуб нест. Барои ҳамин мо яъне чӣ хеле гуфтем, баъди об мондан бодиринга мекорем, баъди коридан бо об метиҳем, яъне ҳар бегоҳ об метиҳем то баромадани бодиринга. Вақте ки мо ҳамин бодиринг баромад, аз яъне ҳоҷати дига об додан нестае, баъд чӣ кор мекунем? Баъди баромадан ман ҳамин бодиринг агар 3-4 барга шиданда дарав нарм кардан дар кор нест гирди ҳамина. Аввал мо чӣ кор мекунем? Баъди ҳамин вай 3-4 барга шидан бехи ҳамин ниҳолода аз нурии минералии карбамид истифода мекунем, яъне мачевина меган. ҳамина мо мезанем аввал бехи ҳамида хок мегардонем, яъне нарм накарда, пеш ай нарм кардан. Ин барои чи? Ин барои ҳам решаи ҳамин бодиринга мустаҳкам мекунад, ҳам барои вақте ки мо агар баъди дору задан ҳам ҷӯяк камтар ин тараф мерава, хок мешава бехинда, решара не мо намезанем вақти нарм карданда, яъне мо аз ҳамин ҳисоби нарм кардан ягон ҳамин ниҳоли бодиринги мо яъне талаф намеёвад. ҳамина баъде ки мо гардондем, хокгардон кардем, баъди вай баъд мо чӣ кор мекунем? Дига ягон хел дору истифода намекунем. Яъне дорие ки барои падкор мекунад, фақат мо агар пору чӣ намуди порӯе боша, агар порӯи кӯҳна буда агар истифода кунем беҳтар мешавад. Баъди ҳамун мо нарм мекунем. Баъди нарм кардан баъд пору агар чӣ қадар бисёр мо гуфтем чӣ хеле гуфтем, бехи ҳамида пору камтар аз ман ҳамин тани ҳамин камтар дуртар порура ғафстар мерезем. Баъд болои ҳамин порура ай хоки тараф будагӣ мепӯшем, ба пурагӣ мекушем. Ман ҳамин ҷӯяки мо бехи ин да намеяй қариб як ваҷа ин тараф мебияд. Ин чӣ хубӣ дорад? Ин вақте чӣ қадар мо агар об диҳем, ҳар як об доданда ҳамин поруе ки мо бехи ҳамида яъне ғавс поруе ки бисёре ки задагием, ҳамин об неи ҳамин шираи ҳамин пору рафтан мегирад. Баъд ин умри ҳамин бодиринга дароз мекунад. Яъне пору да ҳамин маҳсулоти бодиринг бисёр як чизи лозимия, чизи яъне як сирри асосии ҳамин бодиринг да ҳамин ки мо бояд фақат ай ҳамин пору истифода кунем. Мана ҳам баъд як чизи дига ки мо ҳамина мисол ман ҳаминҷо сета дута коридагиай, инҷа ҳам сета ниҳол коридагиай. Масофаи ҳамина 30 сантиметр, ин ба ин чӣ хеле гуфтем 30 сантиметр байни ниҳолҳо, а байни ҳамин қатор 1-20 кифояй. ҳамина сета мо коридагӣ мозӣ. Баъде ки мо ҳамин корро тамом кардем, ман ҳамин охирон коре ки ман ҳамин порура задем, мо
хурда чӯшидем, баъд ҷӯяка гирифтем, баъд ҳамина якча интихоб мекунем. Ман ҳами дута сетай, ман дути ҳамира якта ҳами ба қоча мемонем, дути ҳамина намекачем, намегирем, қайчи қати ман ҳамҷа қайчи мекунем. Тамом. Ман ҳами дига кор надорам. Баъд як чиз дига ки барои пешгирӣ кардан ай касалиҳо ҳамин вақта мо дубор бояд коркарди химиявӣ гузаронем. Яъне ҳамин барга ҳам поя ҳамида истифода мекунем ай инсектитсид ва фунгитсид якҷоя. Яъне як ҳамун бочкае ки ҳамун дорупошаке ки мо истифода мекунем як боро ҳам инсектитсид ҳам фунгитсида истифода мекунем. Ин барои тамоми намуди бештар ҳамин бодрингдам касалиҳои занбурӯғӣ яъне гербикои заболевани бисёр намудаи касалҳои ҳамин касалҳо пайдо мешавад. Баъд ҳамин таркиби хокда кирмо пайдо мешавад ки решара мебуранд. Барои ҳамин мо дубор коркард мегзаронем барои профилактика тамом дигар. Дига ҳоҷати ина ягон хел дору кардан ягон вай ягон коркарду ё озуқа додан нест. Мана мо ин масъала яъне масъалаи бодрингда чӣ хел киш кардан ба тарзи мо, яъне ба он тарзе ки мо киш мекунем ҳами мана навора ба анҷом мерасонем ва бародарон дӯстон яъне боқӣ дар амони худованд бошед.